педофилҳо ва агентҳои Исроил чӣ тавр дунёро тасхир карданд. 3 январи соли 2026 Вашингтон. ниҳоят ифлостарин канализатсияи ҷаҳони муосир кушода шуд. дар ҳамин ҷо шитоб накунед ки видеоро хомӯш кунед. гап сари ин мавзӯъ ҳазор бор гуфта шудааст. чизи нав нест. гап дар сарусадо ҳам нест. гап дар ҳуҷҷатҳое аст ки аз назарҳо дур монда буданд. имрӯз мо маҳз дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. худи Эпштейн кӣ буд? робитаҳои ӯ бо Москав, чаро ин мулоқотҳо, зангҳо ва тамосҳо солҳои дароз тафтиш нашуданд? Кӣ чашм пӯшид ва чаро? баъд маълумотҳо дар бораи таҷовузи Трамп ба духтари 13-сола ва филмҳои нафратангези вобаста ба духтараш Иванка низ вуҷуд доранд. пӯшиши Каъба кисва чӣ тавр порчаи он аз хонаи Эпштейн пайдо шуд? ва аз ҳама муҳимаш, чӣ гуна яҳудиён тавассути Эпштейн ба элитаи ҷаҳон роҳ ёфтанд ва бар зидди онҳо бо иттилооти расвокунанда ва шантаж ҷаҳонро идора карданд?